Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. Акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. имрӯз турнири ACA 146 баргузор мегардад ва бояд ки дар ин турнир варзигари тоҷик Аъзам Ғафуров зидди варзигари бразилӣ Ҷосиэл Силва дар вазни 57 килограмм муҳориба мегузаронд. Аммо Силва вазни даркориро карда натавонист ва ин муҳориба барҳам хӯрд. худи Аъзам Ғафуров навор карда ба мухлисон ва шахсоне ки ба ӯ кӯмак карданд ва дастгирӣ карданд миннатдории худро расонд ва гуфт ки мо ҳатто омода будем ки дар вазни 59 килограмм муҳориба гузаронем. аммо рақиб ҳатто вазни 59 килограммро карда натавонист. акнун Аъзам Ғафуров ният дорад ки то охирҳои сол як муҳорибаи дигар гузаронад. Ассаламу алейкум, дорогие подписчики, друзья, земляки. У меня не очень хорошие новости для вас. У меня завтра бой не состоится, потому что соперник не сделал вес, соскочился. Даже мы шли к нему навстречу. 59 договорились, и то он не сделал 59. Поэтому у нас бой отменяется. Те, кто искренне болел, поддерживал, был рядом в течение подготовки, я вас всех люблю, уважаю. Хочу поскорее вернуться к концу года в декабре, если на то будет воля Всевышнего. Вернусь и буду порадовать вас. Всех обнял. Удачи. Ассаламу алейкум. Рахматуллах. чемпиони пешинаи UFC дар вазни миёна Роберт Уитакер дар муҳорибаи Ислам Махаҷев ва Чарлз Оливера прогнози худро дод. агар ки ман ставка мекардам, пас ман ставкаи худро дар ғалабаи Ислам мемондам, чунки Оливера ба ҷуҷитсуи худ аз ҳад зиёд боварӣ дорад ва ба рақибони худ иҷозат медиҳад ки ӯро ба осонӣ ба замин афтонанд. ӯ аз пӯш истода хуб кор мекунад. ӯ худро хуб ҳимоя мекунад ва ба зону ва оринҷи дастон зарбаҳои хуб мезанад. аммо гуштинг ва греплинги Махачев аён аст ки дар сатҳи дигар, дар сатҳи аз ҳама баландтарин қарор дорад, гуфтааст Уитакер. ва дӯстон, ин суханҳои Уитакер ростанд. аммо шояд ки Оливера медонист ки рақибони пешинаи ӯ дар замин хатарнок нестанд. барои ҳамин ба онҳо иҷозат медод ки ӯро ба осонӣ ба замин афтонанд. ва шояд ки дар муҳориба зидди Ислам Оливера ин корро накунад. ана маҳз барои ҳамин дӯстон, ин муҳориба хеле муҳорибаи шавқовар аст ки ҳеҷ кас намедонад ки кадоме аз ҷангуарҳо чӣ кор мекунад. чӣ хеле ки медонем, Оливера ният дорад ки Ислам Махачевро шикаст диҳад ва баъд бо Конор Макгрегор муҳориба гузаронад. а дастаи Махачев боша баръакс, бо Макгрегор не, балки бо Волкановский муҳориба гузарондан мехоҳанд. оиди ин чиз мураббии Ислам Хавьер Мендес хабар дод. барои ман шавқовартар Александр аст, на ин ки Конор, чунки ӯ ҳозир дар қуллаи баландии карьераш қарор дорад. Волкановский ҷангуари беҳтарин аст ва ӯ дар гирду атрофи муҳориба ҳар гуна корҳои ифлос намекунад. ӯ рақиби хуб барои Ислам маҳз аз нуқтаи назари варзишӣ аст, на ин ки шоумен. ӯ варзигари беҳтарин аз зали хеле машҳур аст ки дар он ҷо танҳо ҷангуарони касбӣ ва хуб тамрин мекунанд. ман онҳоро сахт эҳтиром мекунам, гуфтааст Мендес. дӯстон, бояд гуфт ки Александр Волкановский дар ҳақиқат метавонад ки рақиби навбатии ғолиби муҳорибаи Ислам Махачев ва Чарлз Оливера шавад. топови ҷангуари вазни сабуки UFC Бенил Дариуш Чарлз Оливераро дастгирӣ кард ва ба Ҳабиб Нурмагомедов ҷавоб дод. хотиррасон мекунем ки чанд муддат пеш Ҳабиб Нурмагомедов гуфта буд ки боварӣ дорад ки Чарлз Оливера ба Абудаби намеояд ва ба ҷои ӯ ба муҳориба Бенил Дариуш зидди Ислам меҷангад. акнун биёед мебинем ки Дариуш чӣ гуфтааст. Ҳабиб дар ин бозӣ чанд сол буд. барои ҳамин ӯ дар гирду атрофи ин муҳориба хайп ташкил карда истодааст. аммо баъзе вақт бояд бароҳат бошӣ ва бо ин гуна корҳо машғул нашавӣ. ором шавен, ин муҳориба баргузор мегардад. биёен ин бозиҳоро баҳс кунем. Чарлз ба октагон мебарояд
ва дар ҳар як муҳорибаи худ барои мурдан тайёр аст. ӯ ба муҳориба барои куштан ё ин ки барои мурдан мебарояд. чаро шумо чемпионро танқид мекунед? ма боварӣ дорам ки Оливера ба муҳориба мебарояд, гуфтааст Дариюш. дӯстон, дар ҳақиқат Ҳабиб ин суханҳоро гуфта буд, аммо вақте ки аз ӯ пурсиданд ки барои чӣ ин суханҳоро гуфтӣ, Ҳабиб гуфт ки каме шӯхӣ кард, то ин ки дар гирду атрофи ин муҳориба хай боз ҳам калонтар шавад. барои ҳамин дӯстон умедвор мешавем ки ягон кор рух намедиҳаду мо муҳорибаи Ислам ва Чарлз Оливераро мебинем. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман фикр ақидаотонро нависед, дар канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.